Ассалому алейкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Шумо бошад моро бо лайк ва комментариҳои худ дастгирӣ кунед. Мо бошад наворро оғоз мекунем. доруҳое ки айни замон шумо дида истодаин доруҳои гиёҳии босифат аз ширкати шифофармо мебошад, ки шумо имконият доред ки ҳамаи ин доруҳоро бо нархи арзон дастрас кунед. доруҳо барои хунукзадагӣ ва қавӣ кардани мардонагӣ, барои фарбе ва харобшавӣ, барои ришу мӯйсарбарорӣ, барои дарди дил, дарди мушакҳо ва ҳамчунин равғани сиёҳдона, ки пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфта буд ки ба ғайр аз марг ба ҳамаи дигар дардҳо даво мебахшад. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро харидорӣ кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро ба даст меоред ва ҳам канали моро сахт дастгирӣ мекунед. Мурабии Конор Макгрегор Ҷон Кавана боварӣ дорад ки шогирдаш Конор Макгрегор рақиби худ Майкл Чендлерро фавран шикаст медиҳад. ин муҳориба ба монанди муҳорибаи мо зидди Чед Мендес мешавад. ҳайрон мешавам агар ки ин муҳориба 2 раунд идома диҳад. Конор хеле хуб аст ва хеле сахт зарба мезанад. шояд Чендлер кӯшиш мекунад ки ӯро ба замин афтонад, аммо ҳар як раунд дар стойка оғоз мешавад ва Конор хуб ба по бархеста метавонад, ки одамон ин чизро баҳои кам медиҳанд. барои ҳамин ман ҳайрон мешавам агар ки ин муҳориба 2 раунди пурра идома диҳад, гуфтааст Кавана. ва дӯстон, чӣ гуна ки мебинем Мурабии Конор боварӣ дорад ки ин муҳориба дар якум раунд ба анҷом мерасад. худи шумо дӯстон бо ин суханҳои мураббӣ розӣ ҳастед ё не? бояд қайд кард ки муҳориба байни Конор Макгрегор ва Майкл Чендлер рӯзи 30 июн дар турнири UFC 303 ба нақша гирифта шудааст ва муҳорибаи асосии ин турнир хоҳад шуд. ва боз ин муҳориба бояд ки дар вазни нимёна яъне 77 килограмм гузарад. тобови ҷангори вазни нимёна UFC Билол Муҳаммад чемпиони вазни худро танқид карда ӯро тарсончак номид. ҳама ба ҷои Леон Эдвардс гап зада истоданд ба ғайр аз худи ӯ ва барои ман ин маънои онро дорад ки ӯ тарсончак аст ва пинҳон шуда истодааст. ту чемпиони ҷаҳонӣ ва вақте ки ту чемпиони ҷаҳонӣ, пас ту бояд бо шахсе ҷангӣ ки дар пушти ту истодааст. дар вазни нимёна ман аз ҳама ғалабаҳои пайдарҳамӣ зиёд дорум. ман ҳамаи рақибони худро шикаст медиҳам ва Леон медонад ки ман аз ӯ дида зуртарам. аз ҳамин сабаб ӯ аз муҳориба зидди ман гурехтан мехоҳад. кӯшиш дорад ки ҳарчи зиёдтар камарбандро нигоҳ дорад, гуфтааст Муҳаммад. хотиррасон мекунем ки Билол Муҳаммад дуюм рақами рейтинги вазни нимёна аст ва ӯ 9 ғалабаи пайдарҳам дорад. айни замон маълум нест ки чемпион Леон Эдвардс муҳорибаи навбатии худро кай ва зидди кӣ мегузаронад. ҳамчунин оиди Билол Муҳаммад маълум нест ки ӯ кай ва зидди кӣ муҳорибаи навбатии худро мегузаронад. шаби гузашта чемпиони вазни сабуки UFC Ислам Махачев аз нақшаҳои ояндаи худ хабар дод. биёед суханҳои чемпионро гӯш мекунем. рости гап барои ман дар вазни сабук муҳорибаҳои шавқовар намондааст. Дастин баъди мағлубият танҳо як ғалаба дорад. боз арман аст ки ман аллакай ӯро шикаст додагиам. фикр мекунам ки барои ман дигар кор нест дар вазни сабук. UFC бояд ки ба ман имконият барои соҳиб шудани дуюм камарбанд диҳанд. ман аллакай ҳамаи ин шахсҳоро шикаст додагиам. ҳамаи корро дар вазни сабук ба анҷом расондум. дар вазни ман ҳамаи ҷангварони топ 5 якдигарашро шикаст додаанд. ана барои чӣ ба ман визовҳои нав, рақибҳои нав дар кор аст. ҳозир рақиб Дастин аст ва ман фикр мекунам ки ӯро шикаст медиҳам ва баъд боз як рақиби дигар. баъди Дастин рақиб Арман мешавад ва баъд тамом. ба ман дуюм камарбанд дар кор аст. шояд ки ман ҳар дуи ин камарбандҳоро гирифта онҳоро ҳимоя мекунам, гуфтааст Махачев. хотиррасон мекунам ки агар Ислам Махачев Дастин Порьеро шикаст дода тавонад, пас ӯ дар ҳимояи камарбанд рекорд монда дар як қатор бо дӯсти худ Ҳабиб Нурмагомедов ҷой мегирад. ва агар ки боз як каси дигарро шикаст диҳад, пас рекорди нав дар вазни сабук дар ҳимояи камарбанд мегузорад, чунки дар вазни сабук камарбандро аз 3 маротиба зиёд ҳеҷ кас ҳимоя кардагӣ нест. дӯстон, ба фикри шахсии шумо Ислам Махачев ин корро карда метавонад ё не? метавонед фикрҳои худро дар комментаре нависед. ҳатман дар канали мо обуна шавед. то боздид, хонободу сарбаланд бошед.